модармон зодрӯз дора? Фикр мекунам ки дар ҳар зодрӯзи модаратон турфаҳоро худтон интихоб мекунед, ҳа бародар? кош мебудӣ, кош мебудӣ ҷонамро бароят медодам. Фарухи неъмат. гӯед акаҷон, гӯед. Хубем бародар. раҳмат акаҷон, хуш омадед. Зинда бошем бародар. Ҳама нағза, ҳама хубай. шукр акаҷон, хуш омадед. чӣ хизмат кунам акаҷон? бародари азиз, мо имрӯз як шахсияти бузург зодрӯз дора, модармон зодрӯз дора. як мебели нағз, сифати хуб интихоб кардан дар кор. шумо нисбат ба мо хубтару беҳтар мефаҳмед. албатта акаҷон, шумо метавонед чинед ё метавонед як тамошо кунед. нигоҳи шумо муҳим аст. яке ягонташ дар назари шумо қобили қабул мешавад, метавонем онро мо бо шумо фурӯшем. хуб, ай хуб акаҷон. акай Фарух, давай акаҷон. як лаҳза гӯш кун. акай Фарух, бо вуҷуди оне ки шумо коргари хуби ман ҳастед, шуморо ман ҳамчун бародари худ ҳурмату эҳтиром мекунам. коро чӣ қилай дар корхона? раҳмат. ҳама муштариҳомо рӯзӣ ҳастанд, сифати маҳсулотҳомо хуб астааст, ягон кас шикоят надорад. ягон мушкилӣ нест? нест. акай Фарух, гӯш мекунам. баъд як чиз дигаро ба инобат бигиред. кӯшиш кунед ки чӣ чизе ки ба муштариён лозим аст, хосу дили онҳо аст, онро пешкаш намоед. албатта раис, чизе шумо гуфтагӣ ҳастед қобили қабул аст. мо низ ҳаракат мекунем ки муштариён аз мо розӣ бошанд. чизе шумо гӯед. саломат бошем ба рӯи кор. роҳибҷон, барои бибиш ягон тӯҳфа гирифтӣ? ман як ҳафта пеш барои бибиам тӯҳфа гирифтам. шераги гадош, хандош шабзана. беҳтарин, ҳа? акаҷон, лаббай. мо интихоб кардем. як бор медидед? ҳозир. се занак рафтем. бо шумо нисбати мо хубтару беҳтар мефаҳмем. занаку бозор ту барад 10,000 сомона харид мекунем. марҳамат акаҷон, марҳамат. бародари азиз, неки раҳмат. интихоби беҳтарин кардаед. ташаккур акаҷон. аз ҳисоби оне ки синни соли модар ба фикрам боло рафтагӣ аст, ҳамин свет дуруст меояд. азо раҳмат барои интихобатон. фикр мекунам ки дар ҳар зодрӯзи модаратон турфаҳоро худтон интихоб мекунед, ҳа бародар? бародарҷон, ман суроғаи хонамона дар дафтари коритон сабт кардам. метавонем ки баъд аз 1 соатай, баъд аз 2 соатай мақсад мебила равон кунем. албатта ака, хуш омадед. барори кор. хуш омадед ака. имрӯз як шахсияти бузург зодрӯз дора, модармон зодрӯз дора. фикр мекунам ки дар ҳар зодрӯзи модаратон турфаҳоро худтон интихоб мекунед, ҳа бародар? куҷои модар? кош мебудӣ, кош мебудӣ ҷонамро бароят медодам. хуш ба ҳолат бародар, хуш ба ҳолат ки барои модарам ҷон мекунӣ. ҳар вақте ки ба хона меоям садоят ба гӯшам меояд, вале афсӯс дигар нестӣ. мебудӣ хоки қадамҳоямро болои дидаам мемолида. ту чӣ бузурги модар, ту нафаре ҳастӣ ки чизи додаатро дигар талаб намекунӣ. Раҷабали Ибронӣ.